ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 14 октябри соли 2021 1000 рубл 157 сомониву 30 дирам, $100 1129 сомониву 40 дирам. Дар ин музанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаш мегардад аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Хона бо нархи 104 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст, аз павороти аэропортам аст. Боз якчанд вариантҳои беҳтаринам пешкаш мекунем. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хоҳед ҳайкунии мошинро ёд гирифта соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шавед, пас ба шумо мактаби ронандагии Саморо тавсия медиҳем. шароитҳои хуб, устодони бо таҷриба ва нархҳои дастрас. шахсан худам бо ёрии ин мактаб соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шудам ва ба шумо ҳам тавсия медиҳам. суроға, шаҳри Душанбе, маркази савдои Садбарг, назди кафеи Мармариён. рақамҳо барои тамос 110 30 13 11 ва 919 66 95 95. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара Колхозобод. 8 сотиқ замин, 4 дар хона. хонаҳо ремонт дорад, документош бошад 100%, срочно фурӯхта мешавад. харидори конкретни бошад, марҳамат. соҳибаш мегӯяд ки илтимос бародаро беҳуда занг назанед. нархи хона бошад 80 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. якхонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, бо соҳибаш мегӯяд ки бо шароити аврупоӣ фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизҳояш. нархаш 155 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 65 микрорайон. духонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бошад 335 000 сомонӣ ва мошинам қабул мекунанд. мошини майда бошад то 100 000 сомоние. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай имо WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобод. 3 дар хона бо ремонти замонавӣ, гирди ҳавлӣ бо сементблок маҳкам мебошад. 8 сотиқ замин дорад. боз времянка, баня, калидор, ошхона, дегдонхона, газхона, ҳоҷатхона, хулас ҳамаш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ, бо савдаам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай имо WhatsApp чӣ гап дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, дар назди хона мактаб медпункт мебошад. срочно пул дар коршудагӣ барои ҳамӣ мефурӯшам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 7 сотиқ замин, 3 дар хона, наздикиш да мактаб мебошад. нархаш 165 000 сомонӣ, савдоам мешавад. документош харидор қатъи маслиҳат мекунем, мега соҳибаш. ҷойгир аст дар шаҳри Ҳисор, Уртабузда. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Испечак М6, доми 7, пушти супермаркети Сомон. 3 хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст.
кухни ва балкони калон дорад. Хонааш ремонти созанд, кухни балконаш норемонтанд. Зиндагӣ карда мешавад. балконаш 2 ба 5 дар квадрати хона нест. Бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Кондитсионер дорад, термекс, тирезаҳош решетка гирифтагиай. Болои хонара ремонт кардагианд соҳибош. кришаш бо тунукае. 100% обшам 100% мебошад. нархаш $40,000 харидор боша бо савдо мешавад. арзон ҳам мешавад. срочна марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибош дар рӯи экранай. рақамҳои 7222 ватсап доранд. боз мегӯем ки қолинош қатӣ, пардаош, мебелош ҳамаш дар ҳамин хона дохил ҳастанд, яъне бо ҳамаи ҳамин чизу чораш фурӯхта мешавад. як бори дигар хотиррасон мекунем ки балконаш дар квадрати хона дохил нест, лекин калон мебошад. хона свет об қатӣ ягон проблема надорад. отоплениярам дорад ва ҷошам бениҳоят ҷои хуб мебошад. ҳам мактаб, ҳам садик ва пурри супермаркету бозорчаву дигар тамоми намуди маршрутка ҳамаш дар ҷои ҳамин хона ҳаст. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, поёни бозор, автобазада ҷойгирем. ҳавли 6 сотиқ замин мебошад. фундаменташ рехтагӣ, подвал дорад. ҳавз барои об 20 кубаам дорад. забораш аз цементблок кардагия полностью маҳкамай. нархи хона бошад 115,000 сомонӣ мебошад. срочна фурӯхта мешавад ва савдоам дорад. марҳамат занг занед, аз номери канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Навкор. об свет дорад. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. нархаш 230,000 сомонӣ. 7 сотиқ замин мебошад. ва дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои расияш ватсап, имо дорад. як дар хона мебошад. як хонаи 5 ба 3 дорад. банияи 2 ба 2, кладовкаи 2 ба 1.5, гаражи 3 ба 4, як дулан шебен дорад, як дулан қум ва як камаз санг. боз 500 дона сементблокам дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, хона қатъиам алиш мешавад. квартира бошад ва квартира беремонтам бошад мешавад. марҳамат, метавонем ба ҳазору вариантотона пешниҳод кунед. хотиррасон мекунем ки аз шаҳри Бохтар боз як хонаи фурӯшии дига ҳаст. ҳатман навора то охира тамошо кунед, камтар пас нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 4 километр ай 9 километри шаҳри Душанбе поён мебошад. лаби дарёи Кофарни Ҳонда. 4 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап, имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка, яъне дар мансард ҷойгир аст. айни ҳол сохтмони бино рафтаест. хона беремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст рӯ ба рӯи масҷиди Мавлоно, яъне аз 9 километр камтар поёнтар мебошад. нархи хона ҳамагӣ 104,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазор вариантотона пешниҳод кунед ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. марҳамат дӯстони гиромӣ, яке аз арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. ва дӯстони гиромӣ, боз хотиррасонтон мекунем ки аз павороти аэропорти шаҳри Душанбе, аз ҳамун домои зебо хонаи фурӯшӣ дорем. ҳамирӯза наворда пешниҳодтон мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага квартира бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва чистична с удобствами фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар Пахтакор, шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 141,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ.
бинои советӣ панелӣ мебошад, веранда хати назди роҳи калон ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Хонара ҳама трезош пластиковиянд ва мутаассифона ремонт фақат як хонааш дорад. Зал, кухня, веранда беремонт мебошад. маълумоти пурратар бо занги телефонӣ аз соҳибаш мепурсед. нархи хона бошад 249 000 сомонӣ, боз арзонтарам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Се хонага квартира бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 13-умум шонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар Гипразем, анехтараш военни Гарадогда. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. пушти заправкаи Фароза ҷойгир аст. хона тозаяй, ремонти хуб кардагияй. дар хона ҳама чӣ мемонад, ҳама мебел ва бытовой техника, айбиғарзи плазма ва холодильник. дар дом лифтҳои нав часпондагиянд, напори об нормалӣ мебошад. боз дополнителен дар квартира насоси подачаи об часпондагиянд. также бассейнам дорад барои об 500 литр дар крыша. хона ду балкон дорад. окончательно дига арзон намешавад. 300 000 сомонӣ мебошад ва алишам намешавад. марҳамат, дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа. як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад, яъне коробка, ва масоҳати хона имконият метиҳад ки як хонагара ду хонага кунед. бинои нави замонавӣ иборат аз 10 ошона мебошад. хона дар 4-ум ва 5-ум ошона доранд. ба ҳамин рақамҳои телефон занг занед. дар наздикии дом коллеҷи тиббӣ, меҳмонхона, мактаби рақами 12 ва ТБ Хатлон мебошад. маълумоти бештар бо телефон ва WhatsApp, имо. аз соати 7 то соати 10 шаба бисёр арзон намешавад. нархаш 181 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар повороти аэропорт. як хонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка метавонед як хонагара ду хонага кунед ва домам тайёра метавонед ремонта сар кунед. нархи хона 376 000 сомонӣ мебошад. ва дӯстони гиромӣ, мутаассифона нархҳо дар повороти аэропорт ҳамин гуна мебошанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. ду хонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка аз ду ҳуҷра иборат буда. нархаш 150 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе. се хонага квартира бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 2-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст назди бозори Султони Кабир, ноҳияи Восе. се хона, коридор, кухни, ванна ҳамаш ҳаст. харидор бошӣ, занг зад, бо гап мезанем, мега соҳибаш. нархи хона 135 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар ин музанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори коршкунда. худо нигаҳботон бошад.